имрӯзҳо оиладор дар фикри ҷудо шудана ё муҷаррад дар фикри оиладорӣ, кӯдак дар орзуи калоншавия ё калон дар орзуи давраҳои кӯдакиш. Камбағал орзуи сарватмандиро дорад, сарватманд орзуи зиндагии осудара. Як шахси оддӣ дар ишқи шӯҳрата ё як шахси машҳур дар фикри зиндагии шахсиву мустақили худ. Охи вақте ки ҳеҷ кас ба додаи неъмати худованд қаноатманд нест, ту фикр мекунӣ ки қадри нону намакитра медонанд. Мунтазири миннатдории ҳеҷ кас набош. И одамода хубирам кунӣ, агар ҷойда ки манфиатшон боша, бадид мекунанд. Охи шамъа риштаи даруни худаш месӯзонаву дарахта гугирде ки айчӯби худаш тайёр шудагиай. Мега он ки аз душман барои ман хабар оварда буд, пеши душман яқинан ғайбатамро карда буд. Борҳо рӯи рафиқонам қасам хӯрдам, вале он рафиқе ки заминам зад намак парварда буд. дар зиндагӣ мо фақат захм хӯрдем, не ки захми дигарро духтему халос. мега барои касе ки аз ту мерава ғусса нахар, ӯе ки моли ту боша канорат мемона. ҳеҷ вақт офтоб пеш аз муҳлаташ набаромада буд, ҳама чӣ ба вақту соаташ. не ки моро ҳар чӣ кашт, иам ҳарфи мардам буд.